РНТВ видеои лаҳзае аз фурудгоҳи Домодедово ва ба Душанбе фиристодани 4 шаҳрванди Тоҷикистонро нашр кард. онҳо ба иттиҳоми содир кардани ҷиноятҳои вазнин таҳти ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор доштанд. Дар видео дида мешавад, ки ин 4 нафарро таҳти конвой ба фурудгоҳ меоранд ва бо dastoни завлонабанд то хатти марзи давлатии Русия гусел мекунанд. Дар Додистони Кӯли Русия бар НТВ гуфтанд, ки тасмими истирдоди ин 4 нафари гумонбар ба содир кардани ҷиноятҳои вазнин дар натиҷаи ҳамкории ин ниҳодҳо бо мақомоти марбутаи Тоҷикистон гирифта шуд. Бино ба иттилои Додистони Кӯли Русия, яке аз онҳо, ки ба дасти мақомоти Тоҷикистон супорида шуд, дар соли 2009 бо истифода аз пистолети бозича шаҳрванди Хиторро тарсонида $26,000 ӯро ба яғмо бурдааст. ӯ ҳамин тавр дар Тоҷикистон ба қатли боз як нафари дигар барои надодани $4,000 пули қарз айбдор мешавад. Нафари дуюм ба даст доштани дар қочоқи маводи мухаддир ва сеюм ба дуздии молу мулки мардум дар соли 2015 айбдор мешавад. Аммо парвандаи аз ҳама ҷолиб ба гуфтаи мақомоти Додистони Кӯли Русия аз истирдодшудаи чорум аст. ӯ фурӯшандаи чиптаҳои ҳавопаймоӣ буда ба 141 мусофири каронсол чипта фурӯхтааст, вале дар санадҳо сину соли ҳамаи ин 141 нафарро ноболиғ нишон дода, фарқи байни нархи чиптаи калонсолон ва кӯдаконро ба ҷайби худ задааст.